дуруд ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. Инак баъди интизориҳои тӯлонӣ бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 оғоз ёфтанд. пеш аз бозии байни дастаҳои мунтахаби Мексика ва Африқои ҷанубӣ дар варзишгоҳи Ацтека расми бошукӯҳи ифтиҳои бозиҳо гузаронида шуд. ҳоло лаҳзае ба он таваҷҷӯҳ мекунем. боз як саҳифаи нави таърихи футбол дар шаҳри Мехикои Мексика навишта шуд. варзишгоҳи афсонавии Ацтека ки шоҳиди лаҳзаҳои бузурги футбол бо иштироки Пеле ва Диего Марадона гардида буд, маросими ифтитиҳои ҷоми ҷаҳонии футболи 2026-ро ба оғӯши худ гирифт. ин нахустин варзишгоҳ дар таърихи мусобиқот аст ки 3 маротиба бозии ифтитиҳоии ҷоми ҷаҳонро мизбонӣ мекунад. маросими ифтитиҳои ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ҳузури беш аз 80 000 мухлисро дар ин варзишгоҳ таъмин кард. президенти федератсияи футболи умуми ҷаҳонӣ Ҷианни Инфантино дар суханронии худ оғози бузургтарин ҷом ба анъанаҳои мардумӣ рангоранг карданд. бори аввал ҳайати дастаҳо мукаммал, ҳам ҳайати асосӣ ва ҳам эҳтиётӣ дар варзишгоҳ пеш аз бозии байни дастаҳои мунтахаби Мексика ва Африқои ҷанубӣ эълон гардиданд. аз ҳамин лаҳза як моҳи пур аз эҳсосот, рақобатҳои шадид, ғалабаҳои таърихӣ ва орзуҳои миллионҳо мухлис оғоз меёбад. хуш омадед ба ҷоми ҷаҳони футболи соли 2026. бозии нахустин дар гурӯҳи А бо ширкати дастаҳои мунтахаби Мексика ва Африқои ҷанубӣ баъди расми кушоиши бозиҳо шурӯъ гардид ва дар он мунтахаби Мексика бо натиҷаи 2-0 ғалаба кард. ҳисоб аллакай дар дақиқаи 9 бозӣ кушода шуд. ҳамлагари Мексикои ҷанубӣ барои корти сурх гирифтан аз майдон ронда шуд ва дастаашро дар ҳолати ногувор гузошт. дар вақти иловагӣ ба қисми дуввум ҳимоятгари Мексика бозии ягиҳо мунтахаби Чехияро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. дар ин рӯзҳое ки ҷоми ҷаҳон нав шурӯъ гардид, бисёре аз дастаҳои иштирокдори ҷоми ҷаҳон бозиҳои таҷрибавии дӯстонаи худро баргузор намуданд. мунтахаби Португалия бо ҷамъи ситораҳояш бо дастаи мунтахаби Нигерия дар варзишгоҳи Магалянш Песоаи Португалия қуввоз буд. соҳибони майдон дар он бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуданд. ҳисобро дар дақиқаи 23-ум ҳамлагари мунтахаби Португалия Педро Нето боз кард. дар дақиқаи 37-ум ҳамлагари мунтахаби Нигерия Акор Адамс натиҷаро баробар намуд. голи пирӯзиоварро дар дақиқаи 75-ум ҳамлагари португалӣ Франсишко Консейсао ба самар расонид. ин вохӯрии охирин санҷишини мунтахаби Португалия пеш аз оғози ҷоми ҷаҳон буд. португалиҳо дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқа бо мунтахабҳои Ӯзбекистон, Колумбия ва Ҷумҳурии Конгои Демократӣ рақобат хоҳанд кард. дар ин вохӯрӣ ҳамлагари мумтоз Криштиану Роналдо дар дақиқаи 64-уми бозӣ иваз шуд. сармураббии мунтахаби Португалия Роберто Мартинес иваз шудани ӯро чунин шарҳ дод: мо нақша доштем ки Криштиану Роналдо 45 ё 60 дақиқа бозӣ кунад. барои Нуну Мендеш ва Гонсало Рамош барномаи инфиродии 30 дақиқагӣ тайёр шуда буд, дар ҳоле ки Ватиния ва Жоао Невеш бояд 45 дақиқа дар майдон мебуданд. аз рӯи ҷанбаҳои инфиродӣ мо бояд кор мекардем ва ҳамзамон дар қисми охири бозӣ нисбат ба оғози он беҳтару қавитар худро нишон медодем, гуфтааст Мартинес тибқи иттилои расонаҳо. дар вақти танаффуси бозӣ сармураббии Португалия тамоми бозигарони майдонро иваз кард ва танҳо Роналдуро барои нимаи дуюм дар ҳайат нигоҳ дошт. ҳаррӯй гуфтем ки бо бозии 41-сола дар дақиқаи 64-ум майдонро тарк кард ва натавонист гол занад ва ё паркуси головар иҷро кунад. аз тарафи дигар боз як бозигари мумтози асрузамон Лионел Месси низ бо мунтахаби Аргентина дар як вохӯрии дӯстонаи таҷрибавӣ бо мунтахаби Исландия вориди рақобат шуд. дар ин бозӣ Аргентина бо ҳисоби 3-0 пирӯз гардид. голҳоро Барко дар дақиқаи 8-ум, Месси 71-ум ва Алмада дар дақиқаи 87-ум ба самар расонданд. месси аз зарбаи пеналти гузаштро ба дарвоза зад. ин 117-умин голи Лионел Месси дар 192 бозӣ дар ҳайати мунтахаби Аргентина мебошад. умуман дар майдонҳои футбол Лионел Месси 911 гол задааст. 672 гол дар ҳайати Барселона, 32 гол дар ҳайати Пари Сен-Жермен, 90 голи дигар барои Интер Майами ва 117 гол дар ҳайати мунтахаби Аргентина. мунтахаби Аргентина ки чемпиони амалкунандаи ҷаҳон аст, дар ҷоми ҷаҳон дар гурӯҳи Ҷ бо дастаҳои Алҷазоир, Австрия ва Урдун қувва месанҷад.
сармураббии тими миллии Бразилия Карло Анчелотти дар арафаи бозии нахустини бразилиягиҳо бо мунтахаби Марокаш ки рӯзи якшанбеи 14 июн дар варзишгоҳи MetLife Stadium соати 3 ба вақти душанбе оғоз мегардад, андешаҳояшро чунин иброз дошт: Марокаш дастаест ки бисёриҳо онро рақиби асосии мо дар марҳилаи гурӯҳӣ мешуморанд. Барои мо ин бозӣ метавонад дар мубориза барои ҷойи аввал ҳалкунанда бошад, зеро пешсафӣ дар гурӯҳ имконият медиҳад ки дар марҳилаи баъдӣ бо рақиби нисбатан мусоид ва осонгузар рӯбарӯ шавӣ. Мунтахабҳои Бразилия ва Марокаш дар гурӯҳи С бо Ҳаитӣ ва Шотландия барои 3 рохат ба бозиҳои ҳасфӣ мубориза мебаранд. аз ин рӯ Бразилия ва Марокаш дар бозии марказии даври аввал дар муқобили ҳам пуршиддат бозӣ хоҳанд кард. чемпиони ҷаҳони соли 1998 дар ҳайати мунтахаби Фаронса Кристофер Дюгари изҳор кардааст, ки тими миллии Фаронса яке аз муддаиёни асосии пирӯзӣ дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 мебошад. мо футболбозони фаронсавӣ ҳастем. агар бигӯем ки барои чемпион шудан ба ин мусобиқа омадем, чӣ бадӣ дорад? мо бо эҳтиром ба рақиб вориди мусобиқа мешавем ва футболбозонамон сатҳашон баланд аст. метавон худро фурӯтар нишон дод, вале воқеиятро бояд қабул кунем, зеро беҳтарин бозигарон тавре гуфтам дар дастаи мунтахаби Фаронса бо ҳам омаданд. пирӯзӣ аз мост ва вазифа дорем ки ба он ноил шавем. танҳо дар мавқеи хати ҳимояи мо каме мушкилӣ ҳаст, аммо намеояд гарони мо беҳтаринанд. дар хати ҳамла ҳам интихобамон зиёд аст. бигӯед ки кадом даста ба ҷоми ҷаҳон аз мо беҳтар омода шудааст. агар қаҳрамон нашавем, барои дидидешам ин нокомӣ собита мешавад, гуфтааст Дюгари. ёдрас мекунем ки дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 мунтахаби Фаронса дар гурӯҳи И бо дастаҳои миллии Сенегал, Норвегия ва Ироқ рақобат мекунад. ҳамлагари канории клуби футболи Барселона ва мунтахаби Испания Ламин Ямал бояд тадриҷан ҳамлагари бошгоҳи Сантос ва мунтахаби Бразилия Неймар барқароршавиро пас аз ҷароҳати мушаки пой идома медиҳад. дар ин бора Глобо хабар додааст. тибқи иттилои манбаъ, Неймар аз рӯи барномаи инфиродӣ тамрин мекунад ва ҳоло дар машқҳои умумии даста дар майдон ҳузур надорад. бо вуҷуди ин ӯ ҳангоми машқҳои бадангармкунӣ иштирок карда бо тӯб фаъолият дорад. пештар расонаҳо хабар дода буданд, ки иштироки ҳамлагари 34-сола дар нахустин бозии мунтахаби Бразилия дар ҷоми ҷаҳон дар муқобили мунтахаби Марокаш ки рӯзи 13 июн баргузор мешавад, аз эҳтимол дур аст. Неймар дар ду бозии охири дӯстонаи мунтахаби Бразилия ширкат накард ва дар давоми мавсими гузашта низ чандин маротиба ба мушкилоти ҷисмонӣ рӯбарӯ шуда буд. дастаи мунтахаби Амрико чемпиони ҷаҳон мешавад. сармураббии мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Морисио Почеттино эҳтимоли ғалабаи дастаашро дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 истисно накард. ӯ гуфтааст: аз ҳамон рӯзе ки масъулияти омода кардани мунтахаби Амрико ба дӯшам афтод, онро ҳамчун сармураббии мунтахаби Аргентина Лионел Скалони дар арафаи оғози ҷоми ҷаҳони соли 2026 ба мухлисони дастаи миллӣ паёми хосе ирсол кард. вақте ки даста ба майдон мебарояд, ҳама чиз ба як намоиши воқеӣ табдил меёбад. ҳам бозӣ дар дифоъ ва ҳам бозӣ дар ҳамла. мо метавонем танҳо як чизро кафолат диҳем: то лаҳзаи охир мубориза хоҳем бурд. ин комилан аниқ аст, гуфтааст Скалони. мунтахаби Аргентина ҳамчун қаҳрамони амалкунандаи ҷаҳон вориди мусобиқа мешавад ва яке аз муддаиёни асосӣ ба даст овардани унвон, яъне унвони чемпионӣ дар ин мусобиқа аст. Скалони таъкид кардааст, ки мухлисон метавонанд мутмаин бошанд, ки мунтахаби Аргентина дар ҳар бозӣ бо тамоми қувва барои ҳифзи унвони қаҳрамонӣ муборизаи беамон хоҳад бурд. президенти ФИФА Ҷанни Инфантино изҳор дошт, ки аз интихоби кишварҳои мизбони ҷоми ҷаҳони соли 2026 Амрико, Мексика ва Канада пушаймон нест. ман аз ҳеҷ чиз пушаймон нестам. дар тӯли 30 соли охир ба ташкили чорабиниҳои гуногун машғулам. ман ҳам ба мушкилоти бузург ва ҳам кӯчак одат кардам, то ки онҳоро ҳал намоям. 3 сол пеш дар нишасти матбуотие ки баргузор шуда буд, эҳтимолан мушкилӣ аз ин ҳам ҷиддитар буд. мушкилиҳо вуҷуд доранд ва барои як чорабиние бо чин миқёс ин як амри муқаррарӣ аст. баъзе аз онҳо дар Иёлоти Муттаҳида
ба миён меоянд. Баъзеашон дар Канада ва қисми дигар дар Мексика. умедворем ки ҳамаи онҳоро ҳал хоҳем кард. шояд ин комилан имконпазир бошад, аммо мо барои ҳалли онҳо тамоми кӯшишамонро ба харз медиҳем, гуфтааст Инфантино. Қаблан президенти Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ нархи билетҳои ҷоми ҷаҳон 2026-ро шарҳ дода таъкид карда буд, ки талабот ба ин мусобиқа бесобиқа аст. сармураббии собиқи Арсенал Арсен Венгер пеш аз оғози ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар бораи ҳамлагари мунтахаби Фаронса ва бошгоҳи Реали Мадрид Килиан Мбаппе изҳори назар кард. Ман омодаам шарт бубандам, ки Мбаппе дар ҷоми ҷаҳон бозии олиҷаноб нишон медиҳад. Дар ин мавсим ӯро бисёр вақт ноодилона танқид кардам. ӯ ба ҳайати Реал, ки як давраи душворро аз сар мегузаронад, ҳамроҳ шуд. Килиан аз ҷиҳати ҷисмонӣ пурқувват аст ва фишори зиёде надорад. бисёриҳо истеъдоди фавқулодаи ӯро фаромӯш мекунанд, гуфтааст Венгер. Килиан Мбаппе 27-сола то имрӯз дар ҳайати мунтахаби Фаронса 98 бозӣ анҷом дода 56 гол ба самар расонидааст. ӯ яке аз умедҳои асосии фаронсавиҳо барои мубориза ба унвони чемпиони ҷаҳон дар ҳамин сол ба шумор меравад. ҳамлагари клуби футболи Барселона ва мунтахаби Бразилия Рафиня дар арафаи оғози ҷоми ҷаҳон ба ҳамдастааш дар тими миллӣ вингери Реали Мадрид Винисиус Ҷуниор баҳои баланд дод. Вини ҳанӯз ҷавон аст, аммо таҷриба ва ҷоизаҳое ки ба даст овардааст ба ӯ имкон медиҳад, ки тақдири бозиҳоро дар ҷоми ҷаҳон ҳал кунад ва барои овардани унвони шашуми қаҳрамонии ҷаҳон ба Бразилия мубориза барад. ман низ худро аз ҷумлаи чунин бозигарон меҳисобам, гуфтааст Рафиня. Винисиуси 25-сола дар ҳайати мунтахаби Бразилия то имрӯз дар 49 бозӣ ба майдон баромад ва 9 гол ҳам заду 9 партофти головар ҳам анҷом дод. Рафиняи 29-сола бошад, дар 39 бозӣ дар ҳайати дастаи миллӣ 11 гол ба самар расонида муаллифи 8 партофти головар шудааст. собиқ ҳамлагари мунтахаби Англия Вейн Руни аз сармураббии тими миллӣ Томас Тухел барои интихоби ҳайати дастаи мунтахаби Англия ҳимоят кард, зеро баъди даъвати ҳайати мунтахаб ба ҷоми ҷаҳон интиқоди бархе аз коршиносон ва мухлисон ба авҷи аъло бархест. равшан аст, ки Томас Тухел ҳайатро бо диққат интихоб кардааст ва барои ҳар як қарораш далел дорад. албатта сабабҳое вуҷуд доранд, ки ӯ Кол Палмер, Фил Фоден ва Ҳарри Маквейеро ба ҳайат дохил накард ва ба ҷои онҳо бозигарони дигарро интихоб намуд. аммо ман ба ӯ бовар дорам. ба назари ман ӯ мураббии сатҳи олӣ аст. ӯ хуб дарк мекунад, ки чӣ масъулияти бузургеро бардошт дорад ва дастаеро интихоб кардааст, ки ба андешаи ӯ метавонад барои қаҳрамонии ҷаҳон мубориза барад. ин мавзӯъ баҳсбарангез аст ва шахсан ман метавонистам чанд қарори дигар қабул кунам, аммо маҳз барои ӯ ҳамин ӯ сармураббии мунтахаби Англия мебошад. ӯ барои қабули чунин қарорҳо масъул аст. мо бояд танҳо аз ӯ дастгирӣ кунем, гуфтааст Руни. мунтахаби Англия яке аз довталабони асосии унвони қаҳрамонии ҷоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад ва ҳайати интихобкардаи Томас Тухел аз оғози мусобиқа зери таваҷҷӯҳи зиёд қарор дорад. ҳамлагари мунтахаби Эрон Меҳдӣ Торимӣ изҳор дошт, ки қарорҳои мақомоти Иёлоти Муттаҳида дар бораи надодани раводид ба як қатор намояндагони ҳайатии Эрон ва инчунин манъи фурӯши билет ба мухлисони эронӣ фазои атрофи ҷоми ҷаҳонро пӯшидат кардааст. ман дар сеҳ ҷоми ҷаҳон иштирок кардам ва ҳамеша мегуфтанд, вақте аз ҳавопаймо мефароӣ ва ба кишвари мизбон ворид мешавӣ, фавран фазои махсуси дӯстӣ ва ҳамбастагиро эҳсос мекунӣ. мутаассифона ҳоло ман инро ҳис намекунам. дар атрофи мусобиқа бисёр шиддат вуҷуд дорад ва ба назарам он маҳз аз чунин амалҳо мисли рад кардани раводидҳо ба вуҷуд омадааст, гуфтааст Торимӣ ба ESPN. тавре пешак хабар дода будем, ҳайати мунтахаби Эрон бо тавсияи ФИФА урдугоҳи омодагии худро аз Амрико ба шаҳри Тихуани Мексика кӯч додааст. ин қарор имкон додааст, ки бозигарон ва мураббиён ба Мексика ворид шаванд, аммо 14 корманди ҳайати ёрирасон иҷозати вуруд ба Амрикоро нагирифтанд. дар он ҷо ду бозии марҳилаи гурӯҳӣ баргузор мешавад. менеҷери ғизои меҳмонхонаи Ака ҳотел, ки тими миллии Хорватия дар давраи ҷоми ҷаҳонии 2026 дар он қарор дорад,
پس از افشای معلومات مخفی از کار آزاد کرده شد. در این باره سپورتسکی نووسکی خبر می‌دهد. طبق سوی منبع میمخونه با فیفا و فدراسیون فوتبال خورватия شرطنامه دارد که با کارمندان افشای هر گونه معلومات داخلی را منع می‌کند. گفته می‌شود که این کارمند در یک مصاحبه بینام اظهار داشته است که فدراسیون برای دوره بود و باش در میمخونه 2 نفع شراب خرواتی را درخواست کرده است. او فکر می‌کرد شخصیتش پنهان می‌ماند، اما دیرتر این عملش آنها را از وظیفه برکنار کرد. دوستان گرامی، در همین جا برنامه نوبتی جام جهان 2026 مرحبا را با جمع همکارانم به انجام می‌رسانم. از برنامه خفا نمانید و از خبرهای جالب و شوق‌آور جام جهان بهره ور گردید. خیر تو بازدید. تا گزارش‌های نوبتی ما.